3 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон варзишгоҳи марказии шаҳри норакро бо 10 000 ҷойи нишаст мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки бунёди варзишгоҳ соли 2020 оғоз гардида барои иҷрои корҳои сохтмону таҷҳизонидани он беш аз 37 миллион сомонӣ сарф гардидааст. иншооти нав дар масоҳати 4,3 гектар сохта шуда дар ин ҷо барои машқу тамрин ва машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш шароит фароҳам оварда шудааст. биноҳои дохилии варзишгоҳ аз 4 қисм иборат буда қисми якум 2 ошёна ва боқимондаи он 1 ошёна мебошад. дар қисми якуми варзишгоҳ барои 2 дастаи варзишӣ мураббиҳо ва доварон 15 ҳуҷра ҷойгир карда шудааст. қисми дуюм дорои 9 ҳуҷра ва 5 маркази савдо мебошад. варзишгоҳи мазкур бо тарҳи замонавӣ ва бо меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ барои 10 000 ҷойи нишаст сохта шудааст ки барои баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ оид ба футбол, машқу тамрини наврасону ҷавонон басо ҷои мувофиқ мебошад. ҷавонони шаҳри норак аз дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ваъда медиҳанд ки тамоми нерӯи худро барои пешрафт ва шукуфоии сарзамини аҷдодиямон махсусан барои баланд бардоштани парчами тоҷикистони азиз дар арсаи байналмилалӣ сарф хоҳанд кард. аснои шиносоӣ ба пешвои миллат иттилоъ доданд ки дар варзишгоҳи нав барои 4 даста ҳуҷраҳои варзишгарон бунёд ёфта ин иншоот ҳамчунин бо утоқҳои либосивазкунӣ, ҳаммом, нуқтаи тиббӣ, дафтари кории маъмурият ва ҳуҷраҳои техникӣ мувофиқи талаботи замони муосир таъмин мебошанд. тибқи лоиҳаи таҳия гардида дар варзишгоҳ боз дигар иншооти ёрирасон аз ҷумла системаи барқтаъминкунӣ, ҳавзи оташнишонӣ ва таваққуфгоҳ барои нақлиёт низ сохта шудааст. баъди ифтитоҳи иншооти варзишӣ дар ин ҷо 26 нафар бо кори доимӣ таъмин гардид. бунёди чунин варзишгоҳи замонавӣ дар арафаи ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тӯҳфаи арзанда барои варзишгарон, махсусан футболбозони шаҳри норак номида шуд. аввало ташаккури зиёд ба асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки чунин як варзишгоҳи замонавӣ ба мо тақдим карданд. мо соли аввал аст ки даста ташкил кардем. ният дорем ки дар солҳои оянда ба лигаи олӣ баромада номи шаҳри норакро дар ҷумҳурӣ баланд бардорем. 3-4 дастаҳои писарона ва як дастаи духтарона ташкил кардаем ки дар муддати 4-5 моҳшид машқ карда истодаанд. мо ният дорем ки ҷавононро тарбия кунем, насли наврасро. инчунин бисёр духтарбозоне ки ҳастанд ҳозир мо ташкил кардем ки дар оянда номи тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ мекунем. зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар варзишгоҳи марказии шаҳри норак президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро ба ҷалби бештари ҷавонони наврасон ба варзиш вазифадор намуда барои тарбияи варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ маслиҳатҳои муфид доданд. дар ҳамин ҷо ба футболбозони клуби футболи норак аз номи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тӯҳфаҳои хотиравӣ иборат аз сару либос ва пойафзоли варзишӣ тақдим гардид. фармоишгар муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукумати дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон буда лоиҳаи иншоот аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи саниосп таҳия шудааст. варзишгоҳи марказии шаҳри норак аз ҷониби ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди маҳмил 2012, толокор, насби нур, абубакри дилшод, таҷҳизоти аср ва зевар сохта шудааст. варзишгоҳи марказии шаҳри норак бо 10 000 ҷойи нишаст мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст. мо кӯшиш намудем то корҳои сохтмониро дар муҳлати муайяншуда ва бо сифати баланд ба анҷом расонем. дар вақти сохтмон бештар ба сифати корҳои аҳамияти хоса зоҳир кардем ва масолеҳи сохтмонии баландсифати ватаниро истифода намудем. имрӯз дар арафаи истиқлолият сарвари давлат ба мо як варзишгоҳи бузурга тӯҳфа кард. метавонем ҳамаи чорабиниҳои фарҳангиро метавонем бигзаронем. мо варзишгаро аз тӯҳфаи ҷаноби олӣ хеле хурсандем. мо боварӣ дорем ки футболи шаҳри норак бе ягон монеа рушд меёбад ва боз ҳам варзишгарои хуб бо лаёқат таълим метем.
ҳоло дар шаҳри норак 2 мактаби варзишӣ аз рӯи 13 намуди варзиш футбол, волейбол, тенниси рӯи миз, гӯштинҳои тарзи озод, самбо, юнону румӣ, ҷудо, варзиши сабук, шашка ва шоҳмот, дастхобонӣ, муштзанӣ, кикбоксинг ва панкратион фаъолият намуда 19 мураббӣ ба таълиму тарбияи наврасону ҷавонон машғуланд. аз ин шумора 9 мураббӣ бо маълумоти олии варзишӣ ва 10 нафар дорои маълумоти миёнаи махсус кору фаъолият менамоянд. дар мактабҳои номбурда дар 46 гурӯҳ беш аз 600 варзишгар тамрин мекунанд ки аз ин шумора 65 нафарашонро бонувон ташкил медиҳанд.